салом бинандагони хабар тиҷӣ. имрӯз ба шумо як хабари хуши яъне хушхабар дорам ки ин видеоро хеле ҳам садҳо ҳазор мардуми тоҷик пазмон шуданд. гуфта мешавад ки аз 1 марти соли 2019 ки баста буд 2020 то ин чӣ вақт як сол гузашт ва инак хушхабарро бинед ки Русия пас аз як соли мазбандии парвозҳо бо Тоҷикистонро барқарор мекунад. Моҷирон ҳамакнун метавонанд бе мамоният ба Тоҷикистон ё ба Русия парвоз кунанд. Русия якбора ҳаракати ҳавоӣ бо 6 кишварро аз сар мегирад. Дар ин бора ба рӯзноманигорон дар ситоди фаврӣ ҷиҳати пешгирӣ аз панҷшавии сирояти нави коронавирус дар қаламравии Федератсияи Русия хабар доданд. маълум шуд ки қарори барқарор кардани парвозҳоро сарвазири кишвар Михаил Мишустин тасдиқ кардааст. агар ки нашиносад, Михаил Мишустин яъне премьер-министри Русия мебошад баъд аз Путин. ҳамин тавр аз 1 апрел Русия ҳаракати ҳавоӣ бо Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Олмон ва Венесуэла, Сурия ва Шри-Ланкаро барқарор мекунад. ситоди фаврӣ барои пешгирӣ аз воридот ва панҷшавии сирояти нави коронавирус дар Русия бо мувофиқа бо сарвазир Михаил Мишустин қарор қабул кард ки парвозҳоро бо Олмон, Венесуэла, Сурия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Шри-Ланка аз моҳи апрел барқарор карда шавад. изҳор доштанд намояндагони ситоди фаврӣ. ҳамин тавр ҳафтае як маротиба ҳавопаймоҳо аз Москав ба Душанбе парвоз мекунанд. инчунин имкон аст ҳавопаймоҳо дар тӯли 7 рӯз як маротиба аз пойтахти Русия ба Тошканд ва Колумба парвоз кунанд. Федератсияи Русия аллакай бо мақомоти авиатсионии Олмон дар бораи барқарор кардани ҳаракати ҳавои байни Москав ва Франкфурт мувофиқа кардааст. ҳафтаи 5 маротиба ба шаҳри Олмон парвоз кардан мумкин аст. ғайр аз ин, парвозҳоро ба хориҷа дубора ба Барнаул, Волгоград, Волгоград, Воронеж, Калуга, Краснодар, Липецк, Нальчик, Оренбург, Саратов, Сочи, Тюмен ва Южно-Сахалин оғоз меёбад. ёдовар мешавем ки Русия ба далели ҳамагирии коронавирус аз авохири моҳи марти соли гузашта ҳамагуна парвозҳои байналмилалиро қатъ карда буд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ин хушхабар аст, ин аниқ аст, ягон чизи фейк нест ё гапи дурӯғ нест. ин ҳақиқат аст. шумо метавонед лайк монед ва инро ба ҳама паҳн кунед ин роликро ва тагаш комментария нависед. хайр то боздид дӯстони азиз.